16 августи соли 2022 тахминан соати 10:30 ронандаи автомашинаи тамғаи Opel Astra Почоев Баҳромҷон Почододоевич соли таваллудаш 1979 сокини ноҳияи Мастчоҳ ҳангоми ҳаракат дар роҳи мошингарди ҷамоати деҳоти Обурдони ҳамин ноҳия аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагар Исломова Марзия соли таваллудаш 1970-ро ки бо ҳамроҳи набераи хурдсолаш Исломзода Кибриё Сафиуллоҳ соли таваллудаш 2019 сокини ноҳияи мазкур аз роҳ мегузаштанд пахш намудааст. дар натиҷа хурдсол Исломзода ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст ва Исломова бошад ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардидааст. аз рӯи ин ҳодиса таҳқиқот идома дорад.